зулми золим то дами маҳшар намесӯзад. Чароғи зулми золим то дами маҳшар намесӯзад. Агар сӯзад, шабе сӯзад, шаби дигар намесӯзад. Ай золим, ин зулми ту як сол давом мекунад, 10 сол давом мекунад. Иншоалло, Худованд боз як золимеро пайдо мекунад, ки ту дар зулми ӯ гирифтор мешавӣ. Зур дорад, болои зур зур дорад. Имрӯз ту ин кардӣ, Худо чунон азобат метад, чунон дар дасти касе гирифтор мекунад, ки дод мегӯй, вовайло мегӯй, дигар халос мешавад. Шумо фаромӯш накун, ин қадар ҳар беша гумон мабар, ки холист, шояд ки паланге хуфта бошад. Ин дунёро холӣ намебарад, ин дунё Худо дорад, ин дунё Худо дорад. Худо мегӯяд: «Ман зулма ҳаром кардам, вале мазлума дӯст медорам». Ҳамин дуои одами бечораи нотавони бекаси ғарибе ки